اقدام جدید از مغازه مال‌های تکنیکی بهترین، نرخ‌های دسترس با صفت بلند. شما می توانید با طریق کردیت حتی از دولت‌های همسایه نیز با واسطه PR کارت‌ها تجهیزات تکنیکی را خریداری نمایید. از منزل زیست خود نبرآمده زنگ زده فرمایش دهید و مال و محصولات رایگان به منزل شما رفته می‌رسد. سراغ ما شهر خوجند، کوچه آزادی 46A، مغازه مال‌های تکنیکی بهترین. تماس 92 703 77 70. ассалому алайкум ҳамдиёрони арҷуманд. маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ шуморо тавассути барномаи ахбари вазорати корҳои дохилӣ вобаста ба шарҳи ҷиноятҳои интиқоли ғайриқонунӣ воситаҳои нашъадор, қаллобӣ, дуздӣ ва дигар кирдорҳои зиддиқонунӣ шинос менамояд. бо шумо ҳастам дар студия Морухсор Таваллузода. моддаҳои психотропӣ ба солимии насли наврас таъсири зишт дошта, оқибат онҳоро ба бемории мушкилдавии нашъамандӣ гирифтор мекунад. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як гурӯҳи ҷиноятиро ошкор ва дастгир намуданд, ки ба паҳну фурӯши маводҳои психотропӣ дар байни ҷавонон машғул буданд. гузориши ҳамкорамон Сироҷдини Шакурӣ дар ин хусус. гарчанде гурӯҳҳои нашаҷаллоб аз имкониятҳои технологияи навин истифода бурда тариқи ҷойгиркунӣ дар минтақаҳои гуногун, яъне закладка ва бо истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ Telegram ва WhatsApp бо ирсол намудани макони ҷойгиршавӣ воситаҳои нашадорро ба фурӯш мегузоштанд. маҳз бо истифода аз усул ва методҳои оперативӣ кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе яке аз шабакаи асосии паҳнкунандаи ин мавод дар ҳудуди шаҳри Душанберо ошкор намуданд. дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ Саидов Алишер Абдуллоевич соли таваллудаш 24 июли 1983 сокини ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дастгир карда шуд, ки дастгиршуда Саидов Алишер бо дигар гурӯҳҳои нашаҷаллоб, ки дар хориҷ аз кишвар қарор доранд, робитаи ҷиноятӣ дошта ҳабҳои экстазӣ, метамфетамин ва ҳабҳои сахттаъсири наркологиро дар ҳаҷми калон ба тариқи закладка қабул намуда, минбаъд бо ҷалби дигар ҳаммаслаконаш дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба фурӯш мегузоштааст. зимни кофтуков аз ном бурда 110 адад ҳабҳои психотропии навъи MDMA экстазӣ, миқдоре аз метамфетамин яъне кристалл ва беш аз 700 адад капсула ва ҳабҳои сахттаъсири наркологӣ дарёфту мусодира карда шуданд. ва фурӯши кристалл ва таблеткаҳои синтетикӣ машғул мебошам ва Салимов Мероҷро ба кор даъват кардам ва ӯ маводи кристалл медодам. ӯ дар гӯшаи ҷумҳурии Душанбе, шаҳри Душанбе ба тариқи закладка сурат мегирифт ва ман равон мекард ва ман ба тариқи WhatsApp ба муштариён мефурӯхтам. Салимов Меҳроҷиддин худ истеъмолкунандаи воситаҳои нашадор буда, бо мақсади ба даст овардани ин маводи заҳрогин дар ҳаҷми калон воситаҳои нашадорро аз Саидов Алишер қабул ва ба қисмҳои хурд тақсим намуда, дар ҳар гӯшаву канори шаҳри Душанбе пинҳон ва суроғаи ҷойгиршавии онро тариқи Telegram ба Саидов Алишер ирсол мекардааст. минбаъд дастгиршуда Саидов Алишер воситаҳои нашадорро ба афроди истеъмолкунандаи он, ки асосан ҷавонписарону ҷавондухтаронанд, ба фурӯш мегузошт. ҳангоми баргузории амалиёти оперативӣ беш аз 10 нафар ҷавондухтарону ҷавонписарон ҳангоми аз макони пинҳон гардида ба даст овардани воситаи нашадор дастгир карда шуданд. ман ҳамин маводи нашадори кристаллро тариқи шабакаҳои интернетии WhatsApp ки рақамҳои телефонии Федератсияи Русия мебошад заказ карда ва ба ҷойҳои муайяни шаҳри Душанбе ҳамчун закладка қадам парофта мерафтем мегирифтем. дар натиҷаи як амалиёти дигар шаҳрвандон Маҳмудҷонов Умед санаи таваллудаш 16 ноябри 1992 сокини шаҳри Душанбе, Мадисои Фанварҷон санаи таваллудаш 31 декабри 1986 ва Қурбонов Умед санаи таваллудаш 9 июни 1984 сокинони шаҳри Кӯлобро дастгир намуданд. 400-500 сомонӣ мехаридем, 600 сом 700 сом мефурӯхтем. сурат мегирифтем, мепарчам адресшам мегирифтем, мерафтем. در وقت استعمال نمودن یعنی کریستال بیدارخوابی میکرد،
یک سوتکا دو سوتکا خواب نمیکنی. یا عصبام خسته میشه، فردا ندارو از پیش نمیشه، فکری پدر نمیکنیم، فکری مادر نمیکنیم. همزمان در ادامه کارکردهای اپراتیوی شهروند عزیززاده جاویدان حسین سنه تولدش 31 августи 1987 ساکن شهر کلاب با گمان معاملات غیرقانونی واسطه نشادار دستگیر کرده شده از اون مقدار زیادی حب‌های اکستازی و متامفتامین به اصطلاح کریستال دریافت و مصادره کرده شدند. таблетка بود، همین таблетка اکستازی موندگی و از دونا چارونا بردم داد میشه خیلی سعید دستگیرم کردم تریمت. در نتیجه گذراندن مجموع چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی دو در ناحیه سینا نیز شهروندان قاسموف ظریف سال تولدش 1976 حاجی دولتوف مهرت سال تولدش 1997 ساکنان شهر دوشنبه دولتوف ساربان سال تولدش 1994 ساکن شهر کلاب و سلیمова جمیله سال تولدش 1983 ساکن ناحیه رودکی همچون گمانبر برای معاملات غیرقانونی واسطه نشادار دستگیر کرده شدند. از آنها نیز موادهای نشادار نوع متامفتامین به اصطلاح کریستال دریافت و مصادره کرده شد. عین زمان با دستگیر گردیدن یک چند گروه‌های متشکل نشه جلاب در ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه پرونده‌های جنایتی آغاز کرده شده. کارکردهای اپراتیوی جستجویی وابسته به آشکار و دستگیر کردن اعضایان دیگر گروه‌های نشه جلاب ادامه دارد. در ریاست وزارت کارهای داخلی ولایت ختلان در اساس مراجعت جبرده‌ها مردمفریبی سهراب اکوبیرو ساکن 32 ساله ناحیه جلالدین بلخی ولایت ختلان آشکار و نسبت او پرونده جنایتی آغاز گردید. وعده از جوابگیری جنایتی آزاد کردن شیوه تقلبکاری هاست که گمانبر با این را 2 نفر را فریب داده است. ادامه جنایت در گزارش پالکونیک میلیسیا افق قادریان. هر یک عمل و کرداری خلاف قانون در پی جوابگیری دارد. متاسفانه بعضی از نفران جنایت پیش دیده و دانسته به خاطر به دست آوردن فایده مفت دست به کردارهای جنایتی زده عمر عزیز خویش را پشت پنجره‌های محبس سپری می‌کنند. 2 نفر از شهروندان با مقامات میلیسیا ولایت ختلان با عریضه مراجعت نمودند که سهراب نام شخص با راه فریب به استفاده از باوری آنها مبلغ‌های پولیشان را گرفته دیگر برنگردانیده است. ضمن پیشبرد کارهای فوری و جستجویی از جانب کارمندان شعبه گفتگوهای جنایتی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان در یک مدت کوتاه نفر جنایت پیش دستگیر و به کردارهای جنایتکارانش خاتمه گذاشته شد. این نفر اکوبیرو سهراب سال تولدش 1992 زاده و استقامت کننده جماعت دهاتی هلیورد ناحیه جلالدین بلخی می باشد که دست به کردارهای جنایتی زده است. در رفتی تفتیشات معین کرده شد که نامبرده با راه فریب به باوری همدیه‌شان شهروند کبودوف اسلام دین ساکن ناحیه جلالدین بلخی در آمده گویا در این مقامات های حفظ حقوق شناس های زیاد دارد و برای از جوابگیری جنایتی آزاد کردن پسرش مساعدت کرده می تواند از او به مقدار 107,000 سامانی را گرفته و مبلغ های با راه جنایت به دست آوردهش را در احتیاجات شخصیش صرف کرده است. نزد من کبودوف ریوژدین آمده گفت که پسرم در محبس است، او رو برآوردن در کار یگان یار و رفیق شناس داره که او را از محبس براریم. من در سرم همین فکر آمد که سوء استفاده از باوری از همون آدم 107,000 سامان گرفتم و در اصل یگان شناس یگان یار و رفیق نداشتم. آدمای نامبرگردیده از من پول طلب کردن، من با او وعده دروغ داده پولشون رو گردونده ندادم. باز اکوبیرو سهراب تکرارا سنه 24 نوامبر سال روان در حدود شهر باختر با باوری غفورف نیکروز ساکن ناحیه کوشانیان در آمده مبلغ 30,000 سامانی را گرفته با او وعده داده است که در مدت یک شبانه روز 35,000 سامانی کرده آورده می دهد. اما مبلغ‌های با راه جنایت به دست آورده‌اش را در احتیاجات شخصیش صرف کرده و از نفرانی که مبلغ گرفته است کناره‌جویی می‌کند.
боздошт шуда дар ду ҳолати ҷинояти қаллобӣ гумонбар дониста шуда маблағи зарари ба шаҳрвандон расонидааш 137 000 сомониро ташкил медиҳад. нисбати ном бурда дар шӯъбаи тафтишотии риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. бо пешниҳоди маводи мазкур аз шаҳрвандоне ки ба доми фиреби ин нафари ҷиноят пеша афтодаанд хоҳиш карда мешавад ки ба шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилии маҳалли зисташон муроҷиат намоянд. имрӯзҳо бархе нафарони мардумфиреб ба назар мерасанд ки аз зудбоварии шаҳрвандон истифода бурда бо роҳи сеҳру ҷоду яъне фолбинӣ даромади муфид ба даст оварда бо ҳамин васила зиндагии хешро пеш мебаранд. вазорати корҳои дохилӣ боз нафарони рӯзгордидаро бо ҷурми машғул шудан ба фолбинӣ боздошт намуданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи рӯдакӣ ҳафтаи сипари шуда се ҳолати бо роҳи дуохонӣ ва навиштани тумору таштоб машғул шудан ба сеҳру ҷоду мушкилкушоӣ дармонбахшии дуруғини мардумфиребонро ошкор намуданд. шаҳрванд Юнус Ҳакимов сол таваллудаш 1960 истиқоматкунандаи деҳаи Оқчагмани ноҳияи рӯдакӣ бо баҳонаи дуохонӣ ва навиштани тумору таштоб ба сеҳру ҷоду ва гӯё дармонбахшӣ машғул гардидааст. дар натиҷаи санҷиш ва коркарди ахбороти оперативӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҳолатҳое ошкор гардид ки боиси таассуф ва нигаронӣ аст. ном бурда дар баробари дуохонӣ ва навиштани тумору таштоб бо истифода аз боварии динии занони корафтода ба номуси онҳо дастдарозӣ намуда нисбати онҳо кирдорҳои бадахлоқона содир мекардааст. Юнус Ҳакимов бо найрангу ҳиласозии хос тариқи никоҳи мусалмонӣ ба чунин кирдорҳои бадахлоқона даст задааст. ном бурда барои қонеъ намудани нафси шаҳвонии хеш бархилофи қонунҳои шариат бе иштироки шоҳидон ва муллои никоҳгар худ ҷавонзани корафтодаро гӯё ба никоҳи хеш дароварда сипас кирдорҳои шаҳвониашро анҷом медодааст. ҳамин таштобҳое ки шумо ба ҳамин нафаре ки ба шумо муроҷиат карда додед якеша об кунед гуфтед хӯед якеша дудӣ кунед дуд кунед ҳамин чӣ навишта ҷотасан? мо мисалан дудӣ шуда ҳамин чизое ки ҳорут و ماروت اینایی کفرن اولی می‌نویسن می‌شن دود میکنن. آیا به شاهد نکاح کردن درست است؟ درست نیست. و اما چیزی باید گفتم که او مثال گریم بیاریم این نکاح مکروبی است در همین چیز شریعتی روا نیست. خانه ما اومد به جایی که ما را به خانه دعوت نکاح کرد ما را کردم گفتم که نکاح ما پدر دارم مادر دارم باید که من با روزگی و یا گفت که نه با ما گفتم که چخه شما ملایه که به شاید ما را شما نکاح میکنین گفت که هیچ گم نداره او بیا نکاح میکنم گفتم بیا خواهی ما را بخون اول گفت که بیا اول بسته گفت یکم کار کنه ما را اچاق کرد مچه کرد خواهی همون که مثلا خوشرواق بود زیب بود زینتش در خد مثلا چی خوشی وقت کنور کردن چی خطی باید کارهای شهبانی مثل گیریم وای کردیم ای کردم شایمونم. инчунин аз ҷониби кормандони шӯъбаи мазкур мардумфиребии шаҳрвандон Шарипов ва Меҳрубон сол таваллудаш 1971 сокини деҳаи Оқтоқи ҷамоати деҳоти қиблаии ноҳияи рӯдакӣ ва Яқубов Лоиқ Тураевич сол таваллудаш 1959 зодаи ноҳияи Файзобод истиқоматкунандаи кӯчаи теппаҳои шарқии ноҳияи Шоҳмансур ки ба ҳайси имомхатиби масҷиди маҳаллаи Сурхоби ноҳияи Исмоили Сомонӣ фаъолият мекунад ошкор гардид. номбурдагон ба фаъолияти пардапӯшона худро ҳоҷатбарор тақдирҷунбон табобаткунандаи ҳар гуна бемориҳо миёни мардум маърифӣ карда даромади пулӣ ба даст меоварданд ва шахсони гумроҳзада бо умеди доштани саломатӣ расидан ба рӯзгори босаодат ба онҳо муроҷиат мекарданд. не ирилат мегиранд дар оламида мепартоянд се рӯза як рӯза чанд рӯзе ки ҳамин обшо қалам ҳамин истифода мебаранд. ба ин монанд аз ҷониби кормандони раёсати кофтгоҳи ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ низ як ҳолати машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ ошкор гардид. шаҳрванд Сафарова Сафармо сол таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе бо истифода аз шам ва карта ба сеҳру ҷоду кушоиши кор гарму хунук кардани муносибатҳои оилавӣ машғул гардидааст. кушоиш кардагиам ба ҳамин шам ба лавлови рист кушоиш кардагиам картоқатӣ медидам.
از روی دلیل‌های آشکار گردیده نسبت حقوق ویرانکنندگان با ماده 482 کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده برای چاره‌جویی به سود ارسال کرده شد. дар шаҳри Кӯлов низ чунин як тақаллубкорӣ бо рӯи сеҳру ҷоду ошкор гардид. ин зани рӯзгордида мебоист ба тарбияи набирагону фарзандон машғул мегардид, баръакс ба фолбинӣ машғул гардида аз ин ҳисоб рӯзгори худро пеш мебурдааст. шарҳи мардумфиребиҳои ин зан дар гузориши навбатӣ. амалу кирдорҳои пасти инсонӣ як тоифа аз мардумфиребонро ба умқи корҳои ношоиста мебараду ин нафарон бо эҳсоси мардуми хурофот парасту сода бозӣ мекунанд ва барои ба даст овардани маблағи муфт онҳоро ба вартаи номуродӣ мекашанд. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ ва андешидани чораҳои дахлдори қонунӣ мутаассифона боз пайдо мешаванд ашхосе ки дидаву дониста даст ба фолбиниву ҷодугарӣ мезананд. кормандони мақомоти милитсияи қисми минтақавии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон оид ба гурӯҳи ноҳияҳои Кӯлов дар натиҷаи гузаронидани санҷиш Шаҳрванд Азимова Музайяма Абдулҳафизовна соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи шаҳри Кӯловро барои машғул шудан ба сеҳргариву ҷодугарӣ дастгир намуданд. ном бурда пеш бо моддаи 254 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шуда бошад ҳам аз ин ба худ хулосаи лозимӣ набароварда такроран даст ба кирдорҳои ғайриқонунӣ задааст. зимни санҷиш муайян карда шуд ки ин зани 55 сола ки мебояд дар ин сину сол ҳамчун як зан модар мардумро ба роҳи рост ҳидоят намояд, баръакс бо қаллобиву мардумфиребӣ муддатест дар манзили истиқоматии худ шаҳрвандонро қабул намуда ба иҷрои амалҳои фолбиниву сеҳргарӣ машғул будааст. ҳангоми аз назаргузаронии манзили истиқоматии номбурда як қатор ашё ва предметҳое ки барои сеҳргариву фолбинӣ истифода мешаванд дарёфт ва мусодира карда шуданд. ба фолбиниву сеҳру ҷоду машғулам. аз рӯи ҳамин чиё мисол аз рӯи ҳамин сеҳру ҷоду зиндагиамро мебарам. ман аз шаҳрвандон хоҳиш дорам ки ба назди амтари одамҳои ҷодугар нараванд, бовар накунанд. ман аз ҳамин кирдорам пушаймонам. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Азимова Музайям маводҳои лозимӣ тартиб дода шуда мавриди баррасӣ қарор доранд. дар раванди ислоҳоти милитсия дар баробари ҳамкории наздик бо аҳолӣ таъмини шаффофият дар кору фаъолият ва муборизаи дастаҷамъона бо ҷинояткории мақсаднок роҳандозӣ гардида истодааст. вобаста ба амалишавии ислоҳоти милитсия бо иштироки шарикони рушд чорабинии судманд доир гардид. ҳафтаи равон дар меҳмонхонаи истироҳатгоҳи лоиқатмандони ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон дар доираи ёддошти тафоҳум байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дафтари барномавии Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо бо иштироки намояндагони дастгоҳи иҷроияи Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати корҳои хориҷӣ, сафирони ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Озарбойҷон, Ҷопон, Ҷумҳурии Исломии Покистон ва сафири дафтари барномавии Созмони амнияти ҳамкории Аврупо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин намояндагони сафоратхонаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ҷумҳуриҳои Туркия, Ӯзбекистон, Исломии Эрон, Федератсияи Россия ва дигар ташкилотҳои байналмилалӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аккредитатсия шуданд, ҷаласаи гурӯҳи корӣ оид ба идоракунии ислоҳоти милитсия, гурӯҳи кории сатҳи сиёсӣ ташкил ва баргузор карда шуд. ҷаласа зери роҳбарии муовини вазири корҳои дохилӣ генерал-майёри милитсия Муборакшазода Ғайратшоҳ Ғуломшоҳ баргузор. бинандагони гиромӣ, некандешию рострафтории мо ва эҳтиром гузоштан ба қонун ин беҳтарин омили пешгирии ҷиноят ва осоиштагии ватан аст. бо вазорати корҳои дохилӣ ҳамкорӣ намоед. телефонҳо барои тамос 221 21 21 ва 19 19. хайр. иқдоми ҷадид аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин, нархҳои дастрас бо сифати баланд. шумо метавонед ба тариқи кредит ҳатто аз давлатҳои ҳамсоя низ бо воситаи пиаркортҳо таҷҳизоти техникиро харидорӣ намоед. аз манзили зисти худ набаромада занг зада фармоиш диҳед ва молу маҳсулот ройгон ба манзили шумо рафта мерасад. суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Озодӣ 46А, мағозаи молҳои техникии беҳтарин. тамос 92 73 77 70.